дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. қарори ҳукумат барои тағйири номҳо дар 8 шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. 7-10 дирам гаронтар дар парлумон аз болоравии нархи барқ гуфтанд. ҳабси Раҳимов барои напардохтани қарзи Имон Интернешнл. 5 солу 6 моҳ даъвати интернетӣ боз як ҷавонро пушти панҷара бурд. Сурудхонии вазири Ӯзбек дар бораи дӯстӣ бо тоҷикон сертамошобин шуд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи равон бо имзои қарори ҳукумат пешниҳоди Маҷлиси вакилони сухдро барои тағйири номҳо дар 8 шаҳру ноҳияи вилоят дастгирӣ карда барои тасвиб ба Маҷлиси миллӣ фиристоданд. Аз ҷумла бар асоси қарор дар шаҳри Исфаран номи ҷамоати Шаҳрак ба Зумрат иваз карда шуда, деҳаҳои Чорқишлоқ Чордеҳ ва Матпарӣ Моҳпарӣ ном гирифтанд. Дар шаҳри Истаравшан деҳаи ҳавотоғи ҷамоати Ниҷонӣ ба Шодобдеҳ ва ҷарқирғони ҷамоати Зарҳалол ба Кӯҳандиш иваз шуданд. дар шаҳри Конибодом ҷамоати деҳоти Ғафурҷон Ортиқов номи Фирӯзоба ва ҷамоати Эргаш Шарифов номи Кӯҳандиёрро гирифтанд. дар Панҷакент номи деҳи Қумсои ҷамоати Сӯҷина ба Соҳил, Пушти Қурғони ҷамоати Моғиён ба Пуштакӯҳ, Авазалии ҷамоати Саразм ба Шоҳгузар, Соҳибназар ба Шоҳканд, Абдусамад ба Самадобод ва Раҷабалӣ ба Раҷабобод иваз шуданд. дар ноҳияи Зафаробод маҳаллаи Ҳамид Алиев ба Суғдиён ва деҳаи Ҷомӣ ба Сомониён табдили ном кард. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров деҳаҳои Қотмаи ҷамоати Ғозиён номи Шоҳиён, Хилватқӯрғони ҷамоати Ёва Қалъаманор, Аждарлии ҷамоати Исмоил Ориён, Янгуқӯрғони ҷамоати Ҳайдар Усмонов Деҳсор ва Қӯрғонча номи Кӯҳандеҳро гирифт. дар ноҳияи Ашт деҳаи Сарқамиши ҷамоати Ифтихор ба Сарсабз ва деҳаи Қароқазони ҷамоати Меҳробод ба чоҳи Исфаҳон табдили ном карданд. тағйироти мазкур зери имзои роҳбари давлат барои тасвиб ба Маҷлиси миллӣ Палатаи болои парлумони Тоҷикистон ирсол гардиданд. Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон ҳафтаи гузашта созишнома барои кам кардани талафоти нерӯи барқ дар Хатлонро тасвиб намуд, ки ба гуфтаи вазири молия Файзиддин Қаҳорзода дар доираи он 20 миллион евро қарз ва 15 миллион евро грант аз Аврупо ҷалб мешавад. ба гуфтаи вазир дар доираи лоиҳа қисман таҷдид намудани шабакаҳои барқӣ, насби системаи ба ҳисобгирии билингӣ, ҳисобкунакҳои интеллектуалӣ ва кам намудани талафоти техникаҳои тиҷоратии барқ дар назар буда, муҳлати татбиқи он аз соли 2021 то 2025 мебошад. вакили парлумон Музаффарҷон Маҳмудзода, узви Кумитаи энергетика, саноат, сохтмон ва коммуникатсияи Маҷлиси намояндагон зимни муаррифии лоиҳа гуфт, дар анҷоми лоиҳа тарофаҳо боло бардошта шаванд. дар назар аст, ки пас аз татбиқи лоиҳа ҷамъоварии маблағ пурра ба миқдори 100% таъмин гардида, тарифи миёнаи нерӯи барқ низ ба андозаи 7-10 дирам боло бардошта шавад, гуфт вакил Маҳмудзода. ба иттилои нашрияи парлумонии Садои мардум дар доираи татбиқи лоиҳа, ки маблағи умумии он 35 миллион евроро ташкил медиҳаду анҷомаш то соли 2025 ба нақша гирифта шудааст, сохтмони зеристгоҳҳо дар Кӯлубу Бохтар, насби сутунҳои бетонию ҳисобкунакҳои электронӣ ва низоми билингӣ дар назар аст. феълан нархи 1 киловатт-соат нерӯи барқ барои аҳолӣ 22,66 дирам мебошад, ки аз тирамоҳи соли 2019 амал мекунад. дар соли 2020 бинобар вазъи пандемия болобарии тарофаҳо мутаваққиф гузошта шуда буд. додгоҳ Одилҷон Раҳимов, сокини 33 солаи кӯчаи Шодмонии шаҳри Душанберо барои напардохтани қарз ба 2.5 соли зиндон маҳкум кард. ба иттилои котиботи додгоҳ, Раҳимов 13 декабри соли 2017 аз филиали ташкилоти қарзи Имон Интернешнл дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ барои таъмири автомошина ба муҳлати 36 моҳ бо меъёри 36,5% дар як сол 25 000 сомонӣ қарзи бонкӣ гирифтааст. бино ба ин манбаъ, тибқи маълумотномаи Имон Интернешнл аз 22 январи соли 2021 маблағи қарзи Одилҷон Раҳимов ҷамъ 52,368 сомонӣ шудааст, ки аз ин 22,478 сомонӣ қарзи асосист ва боқимонда фоизу изофапулӣ барои сари вақт иҷро накардани ӯҳдадорӣ мебошад. судшаванда худро дар содир намудани ҷиноят гунаҳкор ҳисобид. иттилоъ медиҳад манбаъ. суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе як ҷавони 23 соларо ба 5 солу 6 моҳ равонаи зиндони низомаш пурзӯр кард.
бино ба иттилои ин ниҳод Қудратулло Азизулло соли таваллудаш 2 майи соли 1997 сокини ҷамоати зиракии шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон, оиладор, соҳиби як фарзанд ва муваққатан бекор буда қаблан судна шудааст. Ба иттилои манбаъ, алайҳи ӯ асои мақомоти тафтишоти пешакӣ аз рӯи моддаи 3071 қисми 2 кодекси ҷиноии Тоҷикистон даъвати оммавӣ барои амалӣ намудани фаъолияти экстремистӣ бо истифода аз шабакаи интернет айб эълон гардида буд. Дар маҷлиси судӣ судшаванда худашро пурра гунаҳкор шуморида, нишондодҳои дар рафти тафтиши пешакӣ додаашро пурра тасдиқ кард ва аз додани нишондод дар мурофиаи судӣ худдорӣ намуд. Танҳо баён дошт ки ӯ аз кирдори содир намудааш сидқан пушаймон буда аз суд хоҳиш кард ки ҷавонии ӯро ба назар гирифта нисбаташ ҷазои сабук таъин карда шавад. иттилоъ медиҳад манбаъ. Қисми 2 моддаи 3071 кодекси ҷиноии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан аз озодиро ба муҳлати аз 5 то 10 сол пешбинӣ намудааст. манбаъ меафзояд, суд бо назардошти ҳолатҳои содиршавии ҷиноят, дараҷаи хавфнокии он, шахсияти судшаванда, рафтори ӯ ҳангом ва пас аз содир намудани ҷиноят, ба назар гирифта ӯро ба муҳлати 5 солу 6 моҳ аз озодӣ равонаи зиндонии низомаш пурзёр кардааст. навори сурудхонаи вазири фарҳанги Ӯзбекистон дар бораи дӯстӣ бо тоҷикон миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ тамошобинҳои зиёд пайдо кардааст. Озодбек Назарбеков, вазири фарҳанги Ӯзбекистон, дар бораи дӯстии тоҷикону ӯзбекҳо зимни консерти шоми дӯстӣ суруд хонд. дар консерти шоми дӯстӣ ки санаи 10 июни соли ҷорӣ бо ҳузури президентҳои ду кишвар Тоҷикистону Ӯзбекистон дар Кохи Борбад баргузор гардид, беш аз 200 санъаткори тоҷику ӯзбек ҳунарнамоӣ карданд. аз ҷумла беш аз 100 ҳунарманди Ӯзбекистон барои ширкат дар консерти шоми дӯстӣ ба Душанбе омаданд ки миёнашон вазири фарҳанг Озодбек Назарбеков низ буд. шунавандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаи дигар, тансияту некном бошед. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.